Дилам бикшода сӯят боли парвоз хаёли. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Хубе кардӣ? Бача. Хубе кардӣ? Шукр, шукр, шукр. Саломатиё, фарзандако, хона ҳама хубе? Кай омадӣ? Ҳамин шаб соатҳои 3 ба 4 фуромадем да. Самолёт кати омадем ака. Хай, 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 хай. Ҳамин самолёт то рафт поён шуд, ҳамин Душанбеда болои Душанбеда бовар ки и зебогиро бин. Мегӣ рӯзай, намегӣ шаб. Бале, ҳама рӯшан ака. И бо фуромадем, и ободиро дидем, як аҷоибот. Бисёр хуб ака. Шумо ҳам ҳамин қисми ободӣ да ака? Ҳамин ҷакуро обод кардем, мана гул шунондем, дарахт шунондем. Зебогӣ хуб ака. Бо мана и Душанберо дидем, бовар кунед, ҳамин як зебогиро, дигаргуниро дар як соли мо набудан ака, мо ватана ёд кардем. Бӯи ватана ёд кардем, бӯи шумо ҳамсоёро ёд кардем ака. Дар як сол хита ёд кардем. Боши акаҷон. Саломатиёт нағз, ҳама тинҷ. Раҳмат акаҷон. Хубе ҳамсоя ҳама хубан акаҷон? Ҳама хуб, тинҷу. Ҳаки ҳамун ҳамсоя бологира магазини сӯхт. Сӯхт? Ҳо, ҳамин пари рӯз дукони ҳамун сӯхт. И барои чӣ сӯхт ака? Ғози вақт хинак ҳайку охе. Ҳамун ба фирм ки ягон печга мондиян. Ҳамун ноқило сус будай. Ана ҳамин чӣ хай эҳтиёт нисфи ҳаёт мегӯянд ака. Ами ба хайр охи ягон одам ягон зарар надид? Мо як илоҷ кардем, ҳақ ҳамсоя омадем, ҳамин оташа хомӯш кардем. Ҳама ҳамсояҳо биромаданд, ёрдам карданд. Не ки ҳамин ки ҳамин динаҳои фикри ҳамун ҳамсоя, ҳамун ҷурахон ҳайку. Ҳамун одамгариш суст. Барои чӣ ака? Охи одамо ай куҷое наромаданд, ёрдам карданд, оташа хомӯш карданд, ҳамун наздикӣ наромад, ай хонаш наромад. Хай шояд ака ягон кор дошта, хай инсон да кор наход, да ҳамин хел ҳолат, ҳамин корам, корто бояд парту ёрдам кунӣ. Тамоман наомад. Охирш да баъд дидамаш биромад, ҳамунҷо як сатил дар дасташ намедонам. Хай баъд шояд ай кор омада боша, баъд ов зада боша. Не, кор да набуд. Ман ҳамин фаҳмидам, хонаш да буд фақат. Ака, ака, омад. Ассалому алайкум. Ҳамеша соатҳои 3 ба 4 фуромадем. Ҳамин ҳамсояро дидам, саҳар як тамошо кардем, ёдат кардем ба худо. Ака шумо хубед, саломатӣ хубед? Ай ҳамин динай дар ҳамин фикри туям. Чӣ? Ту чӣ хел кардӣ? Чӣ кор кардам? Охам магазини ҳамсоя сӯхт ку. Ҳама биромадан, ёрдам кардан, оғ задан, ҳама оташа хомӯш кардан, пайдо нашидӣ? Ман будам ҳамҷо. Охирш да дидам то. Охир да омадам. Хай ман охир да омада гуфтам ку ҳамсоя шояд ягон кор дора, кор дошта ака? Не, не, кор не ҳамсоя. Ака гап байни хумон мона. Ман ядасам ай магазин қарздор будам. Хоб. Хоб, хоб, хоб. То ҳам дафтари қарз насӯхт, ман ов нашапидам.